Кафидагӣ боша, шикастагӣ боша, намегири ина. Биё ака, айни наздикӣ мақсад нишон те. Ина дӯстони азиз, ҳолати краска кардагӣ тайёр шуда. Бинед, ина краска нокарда, ина хел мешавад ҳамин заборро. Бибинед, борони да истодагия, ҷое ки об мечака, ягон чӣ намешавад. Ина мақсад, ина ё сеткаи забора. Ҳаво хунук шудеста, хунукида чӣ хел бетон мекафа, намекафа? Хунукида ака, ина дурунда пушка пешка монда, сушилка када, доставка то 10-15 километра ройгон. Ака, ино чанд сантиметри буд? Ино ака 4 сантиметр толщинаш. Ина бо даркор боша ғалсишам ҳаста, ғалси 6 сантиметра. Ростаки мо куҷо мерем ака? Ростаки мерем, Ленинград мешава, баъд сеюми колхоз клуб мешава, баъд чорум колхоз клуб. Бо ноҳияи Вағшта скидка арзон рафта иста, сифата бибинен ака. Як болға қати мезанем ака? Ина ака. Ина бинед. Тамошо кунед. Ягон ҷош ягон чишидагӣ неста. Ина либойша мезанам, биё. Ина иша тамошо ка ака, ина. Ина болошта барф ҳам истода, ҳеҷ кор намекунад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо боз дар бораи еврозаборҳо мешавад. Агар шумо назди хонатон ягон забор кардане бошед, дар як рӯз аз 40 метр то 80 метра назди ҳавлитона бемалол ҳамин еврозаборҳо қати маҳкам кунед мешавад дӯстони азиз. Манзилмон шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа мешавад. Видеора саросима нашида то охирша тамошо кунед. Нархи ино чанд сомон мешавад даруни шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепада доставкашон чанд сомон ё ки бепул ё ки ба пул аст, ҳамаша дар бораи ҳамин гап зада мерем. Видеора саросима нашида то охирша тамошо кунед. Ҳозир пурра маълумотро манзила бо барои шумо мефаҳмонем. Дӯстони азиз, манзилимон шаҳри Бохтар ҷойгир шудааст, яъне ки дар Қурғонтепа. Ин бародаро бо филиал дорад райони Вахшта, совхоз чорум мешавад, ана колхози Кулоб мешавад, бистсолагӣ, ҷамоати бистсолагӣ. Касоне ки дар ҳамон ҷо бошад, ҳозир унҷарам рафта боз як пурра маълумот дода барои шумо нишон медиҳем. Видеора саросима нашида то охирша тамошо кунед. Ҳозир манзила боз як бор дигар барои шумо мефаҳмонем. Дӯстони азиз, боз як бор дигар манзила фаҳмонда медиҳем. Манзили мо шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа. Дар ин пара таксиҳои Кулоб месад, ростаки бурава, ана Душанбе мерава, инҷа терминал аст. Дар ин пара ина таксиҳои бозори Ҳоҷи Шариф нихи мешавад. Ин пара ина Сомонӣ иста бурава, ана бозор меравад. Хулас манзилмон Автоваз 21 мешавад. Рӯ парода ҳамин бачаҳо кор кардесанд, яъне ки еврозаборҳо аз 120 намуд зиёд еврозаборҳо ҳаст. Ҳозир пурра маълумотро барои шумо мерасонем дӯстони азиз. Вақте ки шумо ҳамин Автоваз 21 даромадед, дар ҳамин ҷо уже рекламаша мондагиа, рақамош дар рӯи экран ҳаст, шумо занг занед, қади раҳ баромада шуморо встречать мекунад. Ина дар ин ҷо уже на рекламаша мондагиа, тамошо кунед дӯстони азиз. Хулас аз 120 намуд зиёд дизайнош ҳаст, тамошо кунед. Хоҳед 2 метра баландаш, хоҳед 2 метра. Дӯстони азиз, ҳозир пурра маълумотро аз акаи Холмурод мегирем. Видеора саросима наша то охирша тамошо кунед. Дар он ҷо ҳозир бо чанд намуд дига дизайнош ҳаст, дар бораи ҳамоно пурра маълумотро мегирем. Салому алайкум акаи Холмурод. Ва алайкум ассалом. Саломатӣ хуб, аҳволон аст? Мондаи коро саломат бошед. Хуб, як обуначиҳо қати салом алайк кунед, яъне ки обуначиҳои Ассалому алайкум Колхозобод TVning obunachilariga. Kimgadir Yevrozabor kerak bo'lsa, assalomu alaykum Kolxozobod obunachi Kolxozobodto касида Еврозабор дар курай марҳамат биёен шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Вағш, зиёда аз 120 намуд Еврозабор дорем. Ҳаст, ҳозир мо пеш аз видеода гап задем ки яъне ки шаҳри Бохтар дар Қурғонтепада як манзилмон ҳаст ва филиалмон дар райони Вахш ҳам ҳаст. Бале, бале. Унҷарам як гап зада бурем, райони Вахш. Райони Вахш колхоз, совхоз чорумда, колхоз клубда, яъне ҷамоати бистсолагида. Дӯстони азиз, ҳамин хел омаден, ҳамин угловойда рекламаш мондагия. Ин парада ҳамин магазини акаи Ҳайтали аст. Плакатошо мондагия, рақамошо занг зана бемалол муроҷиат кунед мешавад. Акаи Бегиҷонам ҳамҷо ай. Хоҳед аз инҷа ҳам харидорӣ кунад, ҳозир аз унҷа ҳам гирифта мешавад. Аз инҷа ҳам харидорӣ кунад мешавад, авуҷа ҳам ноҳияи Вағш ҳозир скидкаи соз рафта иста. Унҷа арзонтар бо? Авуҷа бо арзон карда бурда шинонда установка карда метавонем. Видеоро саросима нашед, ҳозир инҷарам навор карда буд мекунем, баъд райони Вахша мерем, унҷарам нишон медиҳем. Хулас акаи Холмурзо, дар ин ҷо 120 намуд зиёд дизайнҳо ҳаст гуфтем, нархҳошон аз чанд сомон сар мешавад ва даруни шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепада доставкашон чӣ хел аст? Нархош фақат ай баландиш сар фарқ мекунад. 1,5 метра 280 сум, 2 метра 350 сум. Яъне ки 1 метра гуфте шумо сета лист мешавад? Ина 1, 2, 3 та мешавад. То инамҷара. И 280 сомона. 280. Бе доставка, бе установка? Бе доставка, бе установка. Ина чортага мешавад. 350 сум. Чортагаш гӯё ки маихе мешавад, ҳам хела? Ина чортагаш. Ина якта, дута, сета, чорта. Якта, дута, сета, чорта. Инам хеле ай чортагаш. Панҷтагаш бо ина хеле ятай дига қуш мешавад. И баландиш 2,5 метр мешавад? Баландиш 2,5 метр мешавад. Тагш агар 20-30 ҳуй мона, 2,70, 2,80 забор мешавад. Бале. Ана кун чортага гуфтем, яъне ки баландиш 2 метр мешавад, и хелеш ҳам 2 метр мешавад. 2 метр мешавад, бале. Ино боша хеле 2 метр, баландиш 2,5 метр мешавад. Ино бурдан шунондан қади 550 сум то чанд километра? 15 километра ройгон ай доставка. Ройгона? Ана ино боша 450 суми бурдан шунонда метем. Фақат ҳолати бетонда бе краска. Аҳа, бе краска. А шумо краска карда метена? Дар кор боша краска мекунем, краска мраска ҳамаш ай худмонай. 130 сомон д ба дш як пролётша. Чорта, чортагаш, якта, дута, сета, чорташ 130 сомон як комплект. Бале, 130 сомон як комплектиш краска полни қойдаги када, даболош лак зада, хушрӯ када соҳибиш ба меспорем. Акун ҳозир ҳаминонро краска кардаги мондаги, мисол ҳозир ҳамин дизайн омада, дигар цветш ёки дигар хел краска кардан бошад, фарқ надорад краскаш? Не, краскаш фарқ надорад. Чӣ хеле меравад, чанд намуд меравад, и чанд қа меравад, и кори мо. Мақсад нархош як хел, соҳиби хона дигар расход надорад. Фаҳмо. Хулас дӯстони азиз, касоне ки ба краска кардан бошад, марҳамат, як комплектш, яъне ки 2 ба 2 размерша 130 сомон қати хушрӯ краска кардан метиҳад. Ана дигар ноҳияҳо мисол омаданӣ бошад, чӣ кунем ака? Дигар ноҳияҳо фарқ надорад, ки ҷое ки биёяд, ма бо маслиҳат бурда шинонда метем. Фаҳмо. Ана агар устоҳо худмон ҳаст, биёед ай ҷои шумо бигирем, бирем, вай чӣ хел мешавад? Бо хеле бошад, бо хубай, бо арзонтар када муомила када, арзонтар када метавонад. Дар кор бошад, дуртар бошад, доставкашта дай дастмон чанд қайм меояд, ёрдам мекунем. Фаҳмо. Бо маслиҳат роҳӣ мекунем, ки ҷое бошад дуруни Тоҷикистон, ҳама ҷоишта доставка дорем. Ҳаст, мошино ҳаст, бемалол бор мошино ҳаст. Як дигар дизайношам пешаш рафта як нишон медиҳем. Тамошо кунед ака. Ҳозир мо ана дар навор гуфтем, ки дар як рӯз аз 40 метр то 80 метра забор карда метавонад, на? Бале, бале. Мо залога мегирем, ҳамаш ино под заказ. Залога мегирем, ҳамун залог як ҳафтада ин заборҳо тайёр мешавад. Мақсад байни 10 рӯза расчёт мегирад, бурда шинонда метем. Усто ҳаст, хулоса? Усто ҳаст, ҳамаш ҳаст, ин проблема нест. Бурда шинонда инам хеч хеле ки забор дар куна, ина нигаҳ кунед чанд қа баланда, чортагаш 2 метраш. Мақсад хеле мекуниям, даст намерасад. Ина тамошо кунед, дизайнш 120 намудай. Зиёда аз 120 намуд. Кадомаш маъқул бошад, марҳамат, заказ кунед. Кадомаш маъқул, агар ки харидор бошад, WhatsApp да сохранить кунад, бинависа, ман суратҳоша мепартом, выбор мекунад. 10 рӯзда бурда шинонда дар кор бошад, краска зада метиҳем. Ина дӯстони азиз, ҳолати краска кардагӣ тайёр шуда бинед, ина краска нокарда, ина хел мешавад ҳамин заборро. Касоне ки дар кор бошад, бемалол заказ кунед, краска карда метиҳад. Як комплектш, яъне ки 2 ба 2 размераш 130 сом мешавад. Агар 2 ба 2,5 баландӣ шавад, чӣ хел мешавад краскаш? 2 ба 2,5 бошад, краскаш 150 сомон мешавад. 150 сомон, комплект. Бале, ҳама чи ай худмона. Краска ба чӣ хел гарантия, мисол 1 сол 2 сол мебарад? Гарантия 4-5 сол мебарад. Худо хоҳад 4-5 сол. Иншоллоҳ масляный краска мезанем, краскаи хеле оригинал яким сорт. Ака, ино чанд сантиметри буд? Ино ака 4 сантиметр толщинаш. Ина бо дар кор боша ғалсишам ҳаст, ғалси 6 сантиметра. И хеле еврозабор ҳоли ягон ҷойда хеле 6 сантиметра ғалси забор ҳоли нест. Ман худам рехтагием, барои проба рехтагием, ҳоли нав ина реклама кадаистам. Ин нархномош дига, и 500 сомон як комплектиш. Размери чанд ба чандаш? Размери 2 ба 2 забор мешавад, толщинаш мақсад ғавз 6 сантиметри тоза. 2 ба 2 гуфтем ки гӯё ки ҳамин 4 та лист мешавад. Инам 4 тагаш. Ҳамин 4 тагаш нарх ҳаминҷо 500 сомон. 500 сомон. И 4 сантиметраш нархиш 350 сомон дар ҷош. 350 сомон дар ҷош. Бибарем бичаспонем, ана и 450 мешавад. И 650 мешавад. Уже ин вазминтар да бо ғавс? Ин вазминтар бо мақсад пояш ҳам калон ай. И худаш ғавсиш 1.5 баробари раствори ура мегирад. Ина бинед дӯстони азиз, чӣ хел ғавс. Кадом дизайн дар кор бошад ҳаст, а? Ҳо, кадом дизайн дар кор бошад ҳаст. Ҳамаш под заказ аяка. Бибинед, борони да истодагия, ҷое ки об мечака. Ягон чӣ намешавад, ина мақсад ина ҳамё ҷои очакида. Ай боло об мечака, лекин ягон чӣ намешавад. Ягон чӣ нашудааст, а? Агар як сеха медарам, як тамошо мекунам. Марҳамат, бидроед. Ина боз дар ин ҷо боз як дигар дизайн шуда. Инам 2 ба 2.5 баландиш. Ҳо, ин 2 ба 2.5. 2.5 баландиш мешавад, бараш дарозиш хелиш 2 метр мешавад. Бале, бале. Ана акун клиентҳо шумо да занг зананд, мо да фалон метр ҳамқа ҷо ҳаст, чанд дона меравад, шумо бемалол. Бале, бале, моро буга ки мақсад намуқа метр, ана ҷоиша чертожа як бор чӣ кунам, мо усунша ҳисобасад мекунем. Худмон бурда чанд қа даркора, чанд қа поя мерава, ҳамаша. Ина ин симои стальной барои ҳамин даруни заборо мемонад, ҳам хела? Ҳо, бале, бале. Ина дӯстони азиз. Ина бо сементи хваксин 500 истифода мебарем, ёбон. Ёбон, бале. Ина дизайноша тамошо кунед, ина дуруна. Инҷа ҳамин сех аст, бемалол омада тамошо кунед. Ина ё сеткаи забора. Ина хеле сетка мепартоем дуруни плитка ода. Ина тамошо кунед. Сетка чиёш ҳаст, симо? Симода алматур, алматурча ҳаст, чорта чорта варид карда партофтагием. Хоб, ака, ҳозир ҳамин даруни стумда ҳамин даруни стумода инам хеле ҳаст, чорта чорта стальной варид карда. Мустаҳкам аст? Мустаҳкам аст, гарантияш қатӣ. Мақсад ҳама стумода ҳастанд. Касида дар кор боша, под заказ бо алматурам партофта, алматури ғавз. Нархош дига хел мешавад? Нархош дига бо маслиҳат. Мақсад ина ҳозир ҳаво хунук шудест, хунукида чӣ хел бетон мекафа, намекафа? Хунукида, ака, ина дурунда пушка, печка монда, сушилка када. Ина мақсад полный гарм када, ина ниякнен гарми чӣ хела дам када иста килонко. Мақсад ина буфорату ина ҳуй мекунем. Яча ҳуй кунем, шом тем, агар гармиш хай камта меброяв. Ина уже сушилка карда мондаги, ина овоз чакида Ина мақсад ина хеле қоқ шуда иста, ина тамошо кунед. Мақсад чӣ хел қоқ шуда иста. Мақсад бетона намекафа хунукида? Не, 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 хел ягон ина дидаси чӣ хел ҳавр зада иста. Ҳуй кунем куира? Хай мешава, ина бачаҳо. Ина мақсад чӣ хели дута пушка мондаги тай ҳамин, яъне ки гармхона карда мондаги. Ира кай рехтаги нака? Ира шав рехтаги. Шав рехтаги, на? Бале, бале, ира шав рехтаги. Не, иншолло тайёра. Ира мегирем прямо ира имрӯз оли мегирему, бо мақсад дигаша мерезем. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз, коркиниёша дидем, чӣ хел қоқ мекунад, ҳамаш ҳаст. Дар болои бемалол шумо заказ кунед, мешавад. Болои вибраторда уна мешалка, семент ҳамаша қойдави хуш карда. Вибратор мақсад истифода мебаранд. Ина поёш, ака, поёша як бор тамошо кунед. Поёш 3,30-ай, не, панҷтагай, 80 сантиметр барои заминай, 2.5 метр ана барои забор. Забор тоза 2.5 метр мешавад? Забор тоза 2.5 метр мешавад. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз, тамошо кардем, бемалол шумо аз ин ҷо омада харид кунед мешавад, хоҳед заказ мекунед. Ино худашон даруни шаҳри Бохтар доставкаш ройгон гуфтед, то 15. Доставка то 10-15 километра ройгон. Ройгон. Саломат бошед. Ҳозир акун райони Вахша мерем, филиал унҷашам як нишон метем. Бале, бале. Хоб, рафтем, ака. Ҳозир шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа омадем, райони Вахш омадем. Ҳозир, ака, райони Вахш омадем. Хоб, инҷа кайхона. Ҳозир ростакӣ мебинем, унҷа светофор. Хоб, ай светофор дасти рост мегардем, а дасти рост мегардем. Ҳамхел манзила фаҳмида омада мегиред, яки касоне ки нафаҳмид, рақамота занг занед, мешава. Дасти рост гаштем. Ҳозир, ака, ростакӣ мо куҷо медем, ака? Ростакӣ мерем, Ленинград мешава, баъд сеюми колхози Клуб мешава, баъд чорум. Чорум колхоз Клуб. Ҳамхел рафта мегирем, дӯстони азиз. Ина мо омадем Рӯдакӣ. Инҷа диюма. Диюм Ленинград меган номи пешинаш, номи ҳозираш. Рӯдакӣ шидаги. Деҳаи Рӯдакӣ. Колхози Кӯлоб сеюмаш сар мешава ҷа. Ина совхози сеюма светофоршам гузашти. Инҷа гардиши коллеҷи тиббӣ будааст. Рост рафта мегирем. Ина ҷамоати 20-солагӣ инҷа пара Амонатбанк аст. Ҳамки рост омода мегирем. Рафта мегирем. Пара ина заборро задагӣ. Чорраҳа мегардем дасти рост, даст чап мегардем. Киси мегардем? Дасти чап мегардем. Ина магазини акаи Ҳайталӣ. Орд мефурӯшад, семент пимент мефурӯшад. Ина гарданем. Ҷа? Пушти ина мидан. Ина реклама мондагӣ. Фурӯшгоҳи ина еврозаборҳо дар ҳамҷо аст. Пушти ҳамон мезгарем, мерем. Магазини акаи Ҳайталӣ. Ина ҳамҷа, ина ҳамҷа медурем. Инҷа медурем. Ина ҳамҷа мақсад дари мо. Гараж медурем инҷа. Дӯстони азиз, ина мо ҳамун дуюм филиал омадем, яъне ки райони Вахш чорум ҳам хеле ака? Колхоз Кӯлоб чорум. Чорум, яъне ки ҷамоати 20-солагӣ мешавад. Бале, бале, ҷамоати 20-солагӣ мешавад. Касоне ки дар ҳамин ҷамоат истиқомат карда бошанд, марҳамат аз ҳамин ҷа бемалол шумо омода харид кунед мешавад. Ҳамун дар ҳамун ҷа дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепада чанд та дизайни еврозаборҳо, яъне ки замонави заборҳо бошад, дар ҳамин ҷо ҳам ҳастанд. Бале, бале, ҳамаш ҳаста. Бо ноҳияи Вахшта скидка арзон рафтаиста, сифата бибинен ака. Як боло хати мезанем ака? Ина ака. Ина бинед. Тамошо кунед. Ягон ҷош ягон чишидагӣ неста. Ина либойша мезанем, биё. Ина иша тамошо ка ака, ина. Ина болошта барф ҳам истодааст, ҳеҷ кор намекунад. Ина тамошо ки биги аму задаги ҷора биги ака, ягон удар хӯрдаги ҷора. Ягон чи дард намешава, ҳамаш 100%. Биё ака, агар хеле чӣ кина, ина либойша мезанам, тамошо кунед. Ина мақсад болои гулша мезанам. Болои гулша мезанем ку? Ина ака. Ина дӯстони азиз. Ай наздики ина овардан нишон тен, ягон чи ҷағ омадагӣ неста. Ина хеле мақсад кам ака чи шиданаш мумкин а. Лекин кафида шикаста намешавад. Хай ина дӯстони азиз, сифаташро дидед, ҳозир дарун сехша мехоҳ як нишон медиҳем. Форад у парадам ҳаста, ушам бинем зада. Рафтем ушам як нишон медиҳем. Не, ино бо ғавс сай мақсад, ино вообще намешканад. Ина тамошо кунед. Ин 500 сом шая? Бале, бале. Ина тамошо кунед. Ина пеш касида чӣ хеле маъқул боша? Шида, шида. Акун болош камтар чӣ шидаги, лекин кафида рафтагӣ нест. Ина и парадам ҳаста мақсад, биё ака либойша мақсад тамошо кунед. Як хило мегада мақсад ҳами якташа сементша бисёр рехтагиаш нашикаста гуфта. Сифатош ҳамаш як хила? Сифатош ҳамаш як хила. Ушам як бизанем ку? Биё ака, ина либойша мезанем. Ина ака тамошо кунед, ина. Либойташа тамошо кунед. Бинем дӯстони азиз. Фора ина ишам мезанем. Ҳамиқа мешава бо? О. Ишам мезанем. Ягон таш мақсад ҷағам омад намеяд, хеле чиам надора. Кафидагӣ боша, шикастагӣ боша намегири ина. Биё ака, ай наздикӣ мақсад нишон те. Ҳамун задаги ҷой ина камтар чӣ мешаваду хеле ягонташ ина тамошо ягон кафидагӣ мафидагӣ нест. Ҳамин касоне ки хариданӣ боша, боло қатӣ биё бизананд, бигиранд баъд. Бизананд, тамошо кунанд, баъд бигиранд, маъқул боша. Шид ина. Сифаташро дидед дӯстони азиз. Видео маъқул шуда боша, як лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Еврозаборҳо, яъне ки замонави еврозаборҳо дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа ва дар райони Вахш чорум колхоз мешавад. Колхоз Кӯлоб чорум. Скидка чотки ноҳияи Вахшда. Ана гам нест. Чанд сом арзон мешавад? Арзон мешавад. Дар айноми худат биёя бо арзон. Айноми канали Колхозобод омада? Бале, бале. Дӯстони азиз, ҳамин видеоро максимально поделиться кунед. Касоне ки ба ҳам хеле забонави еврозаборҳо лозим бошад, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Поделиться ра фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, саломат бошед. Дӯстони азиз, ҳамин назди сехда қариб 600 метра гирдоша пони маҳкам кардаги ҳамин еврозаборҳо қатӣ. Бинед, чӣ хел хушромадагӣ. Касоне ки ҳамин ҷода бошад, марҳамат, бемалол омада бинед, мешавад. Ҳам то охирша рафтагия инами дизайн қатӣ. Касоне ки чӣ хел дизайн даркор бошад, бемалол муроҷиат кунед, мешавад.